салом алайкум тамошобинони муҳтарам, бинандагони гиромӣ. Ина имрӯз мо дар як мини ферма дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Шумо тамошо кунед фермара. Ина буқои ферма, буқои ала. Ина хаҷида харам дора. Ина бо як буқаи буракарпати дигар. Гувое ки дар мини ферма ё гуво маҳаллиян зотиян ҳар хел. Ина эре бини ай ҳама чизиш аҷоибиш гусола бини дар куҷо хор бачо. Ин гусолча бини дар куҷо хор. Моз бояд яду бузу яду гов касалай бояд ичини кунем. Таклиф он кардаган, даъват кардаган. Вол то соҳиби ферма омадана. Як тамошо када я сиёмка кунем гуфтем. Ин гови алай зотӣ. Ин говишам алай зотия. Не бузо. Бузои покистони ина. Айсои торикӣ безди омадаги эффекти мо.